салом алейкум дӯстои азиз, хуш омадед ба видеои имрӯза сафари мо як кӯчае ки аз тарафи танка дасти чап то мехел сини Донпечат омаданда. Кӯчае ки Донпечат медорад уҷа нада омада якум гардиш дасти рост. Рости ман номи ҳамин кӯчая намедонам, бисёр омадаги метарафо не ки номша намедонам. хоб леки ин кӯча наки аз беҳтарин кӯчаҳо шуда истодааст. анан зданиҳои нав, хонаҳои баландошиёна дар инҷо бисёр шуда истодааст. ина тамошо кунед чӣ хел хонаҳои хушрӯ бардоштияндаги. Кӯчаакам кӯчааки ором, сокин. ҳана дасти чапа дида истода бошед, агар и чор этажка инами хона иам ба фикрим чапа меша, ба ҷош анам хеле домои баланд месозад. ма дар ҳамин ҳавои барфӣ инами ҷо прогулка, тамошо, майда тарафи чӣ рафта истодам, тарафи опера балет. ҳамихе агар ин ҳаракати рост равӣ, рӯпаруи оперка мебурӣ. раҳбара рости гап хориҷиҳо бисёр дидум, одамои хориҷӣ. маълум мешавад ки душанбеи мо ба ин мардуми хориҷӣ хеле писанд омада истодааст. туристо нигоҳ кунед, доми дасти чап будагӣ чӣ хел ҳама хонаҳо кондитсионер. маълум аст ки инҷа ҳамаи хонаҳошда одамо зиндагӣ карда истодаанд. аллакай ҳамаи хонаҳош ба фурӯш рафтагӣ аст, барои ки тирезои ҳамаш парда, ҳама маҳкам. и аз он дарак медиҳад ки шароити ҳамин дом хуб аст. яке аз домои беҳтарин мумкин ба ҳисоб равад, чунки набинед чӣ хел калонай, тагиш пурри магазин, фитнес-зал. ҳамин дасти рост як ресторани ба фикрам ки туркия, чунки дар ҳамон болои даруш мерҳаба навистагӣ аст. мерҳаба ресторан. дизайншам яке аз дизайнҳои хушрӯ. нигоҳ кунед, хамаку камтарак дур истодагиём, лекин ба ҳар ҳол бояд ки това. баъд як хоҳиш аз бародарое ки ҳамин видеоя тамошо мекунанд, ма аҳамият бетем дар таги видео баъзе одамо гапҳои нито менависанд. ҳаминҷа як нафар навистад ки эй куҷо бочидай, камбудиёшам гав зану фалоне чуну. ма ба ҳамин хеле одамо гуфтанӣ ҳастем ки мақсади ман паст задани шаҳрам нест. ман дар кадом давлати рӯи дунё набошам, ман фахр мекунам ки аз тоҷикистонам. ман гузаштаҳои тоҷикоя медонам ки киҳо буданд: ибни сино, умари хайём, исмоил сомонӣ. ман дар бораи ин чизҳо хеле хабар дорам ҷураҷон. барои ҳамин ман медонам ки аз тоҷик будан ягон вақт изо кашидан дар кор нест. аз тоҷикистон будан як фахрае барои ман. хай давлати мо ҷанга дида буд, баъди ҷанги шаҳрвандӣ хабо хеле кашмакашҳои дига дошт. то ба ин ободӣ расидана хеле мардум меҳнат кардаги ҳастанд. барои ҳамин ҷураҷонон хеле гапҳо нанависем. ман ягон оппозитсионер, ягон хеле одами вай нестам ки ман хезм камбудию ягон чиз дигар галзанам. мақсади ман машҳур кардани шаҳри азизум, ватани азизум аст. ман аз ҳама чӣ розиам, шукри худо. ҳамин дар тоҷикистон ё ки дар дигар ҷо ҳам кор боша, муҳим тинҷию амонӣ, ана ҳамин сулҳу субот ин як неъмати бузурги худованд аст. барои ҳамин дар таги видео ҳар хел гап нанависед. комментариҳои шумо мардум бегона мебинанд, айб нестай. шумо не зебогиёд, не хушрӯбиё рӯз ба рӯз обод мешавад иншоаллоҳ. аммо кадом давлатое ки шумо муқоиса мекунед, ҳамаи вай дар як рӯз обод шудагӣ нест. як матали русӣ аст ки ана ин тараф ҳам ҷои аҷоибот. хоб барои ҳамин ҷураҷонҳо як гапи дига ҳам ин ки ҳар ки меҳнат кунад, худованд чен меҳнат кардагиш ризқу рӯзӣ метиҳад. ҳар дар хона хоб бошӣ, дар Америка ҳам бошӣ, ту
на соҳиби пул мешӣ, на соҳиби нон. ин мардум меҳнат кардан магазину ҷои мейкап, ҷои салон хеле кушодагиам. шумо хиёлтон ки ёда он кас бепул омада будагия? Не, ё меҳнат мекунам. ҳама меҳнат карда соҳиби ячиним шидагӣ аст. ё ин мардакое ки домои баланда сохтанд. ҳама ино як бизнес, як роҳу равиши зиндагишон. ҳамин касе ки дасташ он кор намедиҳад, баъд ҳамин ҳамватани худу ҳаммиллати худа ҳар гап гуфтан мегиранд. шумо иқа ватандӯстору иқа мардумдӯстор бошен, як бор дар сари ҷойнамоз дар бораи пешравии давлат, дар бораи ки давлаттон пешрава, ҳамеша тинҷу амонӣ боша, як бор дуо кунед. агар ҳамин 10 миллион ҳар рӯз дуо кунанд дар бораи пешравию дар фикри пешравии давлат бошанд, иншоалло ҳама ҷо гулистон мешавад. охир шумо нигоҳ кунед, дар дунё давлатҳое ҳастанд ки як пиёла об дазоранд. шукри худо, мо неъматҳои бузурги худованд барфи сафед дар таги по. ман баъзе вақт дар ҳамин ҷуворҳои пеши хона ё ки канали ҳамин калони душанбе мебинем, мардум памперс, мусор, чи ифлосӣ ҳаст, партофтагӣ ҳастанд. хайне ин ношукриҳои мо ҳамин қадар зиёд аст. бо ҳамин хелам худованд бо барои ба сари мардуми тоҷик бо ҳамин хел хурсандию хушбахтия раво дида. барои ҳамин ҳар хел гапҳои пасту баланд гап назанед. ҳар проблема яъни ношукрӣ мешавад. агар шукри тинҷӣ накардӣ, шукри саломатӣ накардӣ, шукри ободӣ накардӣ, ҳамун неъмата худованд аз дасти ту мегирад. барои дӯстои азиз, ягон гапи зиёдӣ гап назанем дигар дар тагои видеои мо. мақсади ман ҳамин зебогии ватан нишон додан аст. ҳамин здания ки тарафи дасти чап мебинем, ман ҳамхелии хоначаҳои, ҳамхели ресторанакҳои хушрӯя дар шаҳри Бодруми Туркия дида будем. нафарое ки дар ҳамхели ҷоҳо зиндагӣ мекунанд, ҳамхели ресторанакҳо доранд, бовар кунед дастутон дард накунад. ин гулҳо ин чизо беҳад манзараи хушрӯ мегирад. чисто дизайни европейский нави дом чӣ хушрӯҳак. пастакам боша, лекин аҷоибот дизайн кардимаша. машоаллоҳ. хоб ана и зданияи сафед ҳам мешид ки ҳам ягон фикру ягон идея кати ҳамин ҷая хушрӯ кунад. маълум мешавад ки дар раҳи калон наздика и ҷоҳо домои нави хушрӯ мешаванд. ҳар касе ки дар фикри пешравии ватан аст, худованд муваффақ гардонад шавад. ман бародарое ки ҳамин видеоя тамошо мекунем, и ҳамаш ба хотири оне ки ман як тамошо ягон ҷо мебурам. як вақто як камера харида будем, завқу мекунад ки ҳамин сёмка кардан барои мардум нишон диҳем. ман барои ба ин сёмка кунӣ ба ин чизом ягон пул мули зиёди кор намекунам. ютуб бози пул наметиҳад. ҳамаш ба хотири ин ҳамин ки як хориҷӣ, як бачакое ки ман худам дар ғарибӣ будам, бинану худшона дар ҳамин ватан эҳсос кунам. ман худам ҳамин сёмкаҳоя медидам. вақте ки дар дигар ҷо будам, сёмкаҳои тоҷикистон, дилам бум мезад барои ватан. ва шумо ҳамин качества видеоя калон карда тамошо кунед, камера хушрӯ сёмка мекунад. ҳамин хеланги зинда